дар китобхонаи миллӣ дар доираи чорабинои канори конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо форуми пеш аз конфронсии занон дар ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид. ҳамзамон муколамаи занони осиёи марказӣ 2025 ки имсол раёсати онро ҷумҳурии тоҷикистон бар зимма дорад расман оғоз ёфт. ин тадбир дар доираи конфронси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки аввалин конфронси байналмилалии сатҳи баланди созмони милали муттаҳид оид ба ҳифзи пиряхҳо дар миқёси ҷаҳон мебошад сурат гирифт. бояд қайд намуд ки мақсади асосии конфронс ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба масъалаи ҳифзи пиряхҳо, таъсири тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ ба он мебошад. кумитаи кор бо занон ва оила назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар конфронсе ки зери номи занон дар ҳифзи пиряхҳо баргузор намуд, намояндагони сохторҳои давлатӣ, созмонҳои байналмилалӣ, муассисаҳои илмӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҷавонони фаъоли кишварро барои мубодилаи афкор сари як миз гирдӣ ҳам овард. дар кори форум мавзӯъҳои нақши занон дар пешгирӣ ва мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, ташаббусҳои созандаи занон дар ҳифзи пиряхҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта, ба таъсири тағйирёбии иқлим ба ҳаёти занону духтарон бахусус дар деҳот ва кӯҳистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. дар чорабинии муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар масъалаи ҳифзи пиряхҳо калидӣ арзёбӣ намуд, зеро пиряхҳо аз манбаъҳои асосии обӣ дар тамоми сайёра ба шумор рафта, нақши онҳо дар таъмини аҳолии ҷаҳон бо оби ошомиданӣ зиёд аст. рисолати пурмасъули занҳо ин нигаҳ доштани муҳити зист, тоза нигаҳ доштани муҳити зист, тоза нигаҳ доштани иқлим, яъне қабати биосферӣ мебошад ва ҳамзамон бубинед фақат занҳои модарони мо дар масъалаи об сару кор доранд, зеро ки беоб зиндагӣ нест, беоб ҳаёт нест. аз ин хотир вақте ки мо занону модарон дар замири фарзандо тарбияи хубро ба роҳ мемонем, яъне дар бораи инсондӯстӣ, ватанпарастӣ, меҳанпарастӣ ва тозагӣ, ободкорӣ, созандагӣ нақш мегузорем дар тарбияи фарзандон, ман фикр мекунам ки ба ҳамон маҳаки асосӣ мақсадҳои худ мерасем. зеро ки агар фарзандони мо инсондӯст тарбия ёбанд, на балки як миллати худашонро ё миллати худашонро дӯст медоранд, балки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ саҳмгузор мешаванд ва дар бораи тамоми сокинони сайёра ғамхорӣ зоҳир мекунанд. ҳадаф аз баргузор намудани форуми мазкур ин пеш аз ҳама ба ҳам омадани занону бонувони минтақаи осиёи марказӣ вобаста ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим, яъне ки мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва истифодаи самараноки захираҳои обӣ ва ҳамзамон ба ин васила ҳифз ва нигоҳдошти захираҳои истеҳсолшавандаи обӣ ва ҳифзи пиряхҳо арзёбӣ мегардад. ва чуноне ки имрӯз ҳамагон шоҳиди ҳол ҳастанд, ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз мизбони чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ буда, ҳамзамон ҷумҳурии Тоҷикистон мизбони муколамаи занони осиёи марказӣ ва гуфтан ҷоиз аст ки форуми имрӯза ин яке аз он чорабиниҳои аввалини муколамаи занони осиёи марказӣ арзёбӣ мегардад. баромадкунандагон ҳадафи баргузории форумро баландбардоштани нақши занон дар ҳалли мушкилоти иқлим, аз ҷумла ҳифзи пиряхҳо ва захираҳои об, роҳбарии занон ва тақвияти ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи экология ва рушди устувор маънӣ дод намуданд. ба таъкиди нотиқон форум барои табодули таҷриба, муколама ва муттаҳидсозии талошҳои занон дар ҳалли масоили мубрам вобаста ба тағйирёбии иқлим, обшавӣ бо сурати пиряхҳо ва идоракунии устувори захираҳои об заминаи устувор мегузорад. форуми пеш аз конфронсии занон дар ҳифзи пиряхҳо яке аз конфронсҳои канори конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо мебошад. дар он ташаббуси таъсиси платформа барои ҳамкории занон дар соҳаи ҳифзи муҳити зист ва рушди устувор, дастгирии шабакаи занони роҳбар ки дар ташаббусҳои иқлим ва об фаъолона иштирок менамоянд, муаррифии лоиҳаҳои муваффақ ва масъалаҳои илме ки аз ҷониби занон амалӣ мегарданд, натиҷагирӣ карда шуд.